дар ин замона аксар мардум бо телефонҳои худ машғул буда, баъзе воқеаҳое ҳастанд ки ҳар кас бо дидани он бовар намекунад ва вақте ки ба чашмони худ дид дар ҳайрат мемонад. Ба канали Некатоб хушомадед ва дар ин канал мо ҳар гуна наворҳоеро ҳозир нишон додем ва ба канали Некатоб шуморо хушомадед мегӯем. Дар ин навор мо ҳар хел чизҳое ба шумо нишон медиҳем ки ва онро дар ҳаётатон фаромӯш намекунед. Дар навори мо лайкгузорӣ кунед, дар канали мо обуна шавед ва он бошад роликро сар мекунем. Рафтем. дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ чемпионатҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо аз 1x барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имкон доред ки бо промокоди мо яъне нека дар аввалин пардохт соҳиби 5000 рубле гардед. маълумоти бештар дар комментария. Ин имкониятро набояд аз даст диҳед. аз замонҳои қадим гуфтаанд ки аз як даст садо намебарояд ва мардум барои ҳал кардани корҳои калон ба ҳамдигар муттаҳид шуда онҳоро ба осонӣ ҳал мекарданд. ҳоло бошад мехоҳем дар бораи суннате маълумот диҳем ки эҳтимолан ҳеҷ кадоме аз шумо нашунидааст ва дар бораш ҳеҷ чизе намедонад. номи ин амал ангак рома буда як замонҳо дар Малайзия иҷро мешуд ва дар он бояд аҳли деҳа хонаҳоро ҷобаҷо мекарданд. ин ҳама як намуна аз он ҷобаҷоист. дар он баъзе довталабон розӣ шуданд ки хонаҳоро 150 метр ҷобаҷо кунанд, аммо имрӯзҳо ин суннат оҳиста оҳиста фаромӯш шуда истодааст. ин одат бештар дар замонҳое ки Малайзия аз тарафи Британия ишғол шуда буд анҷом дода мешуд, аммо аз солҳои 70-уми асри 20 таваҷҷӯҳи мардум ба ин одат кам шуд. чизи аҷоиби дигар он аст ки ин хонаҳо дар болои пояҳои чӯбӣ сохта мешаванд ва барои ҳамин агар сел ҳам ояд мардум якҷоя ҷамъ шуда ин хонаҳоро ба ҷойҳои бехатар мекушонданд. шумо дар ин бораи одатҳо чӣ фикр доред? мехостед ки ин гуна одатҳо дар мо низ паҳн шавад ва мо ролика идома медиҳем. хирси ресмонбоз. агар ба шумо бигӯянд ки як хирси ҳунарманде вуҷуд дорад, шумо барои дидани ӯ хоҳед рафт. ин навор шояд беҳтарин мавриди имрӯзҳои мо бошад. дар моҳи июни имсол ин хирси ҷопонӣ бо нишон додани тавоноии худ ба мардум хеле дар интернет ғавғо барпо карда лайкҳои бисёреро ҳам соҳиб шуд. ин хирс дар як парки махсуси таҳқиқотӣ умр бар сар мебараду 4 сол умр дорад ва дар ин навор тӯли 21 сония ҳаракатҳои зебоеро дар рӯбарӯи камера ба анҷом мерасонад. шояд дар нигоҳи аввал ба назар расад ки ин хирс фақат тасодуфӣ дастҳояшро ҳаракат дода истода бошад, аммо агар хубтар ба навор диққат диҳед, пай мебаред ки ин хирс аз рӯи уҳдаи кораш хуб мебарояд. бисёриҳо ҳам ин наворро дида шӯхӣ карданд ва гуфтанд ки соли 2020 дигар аз ин дида тарсноктар намешавад, зеро хирсҳо бо вуҷуди доштани панҷаҳову нохунҳои боқувват ҳоло боз занҷирбозиву ҳунармандии ҷангиро ҳам омӯхтаанд. пас вой бар ҳоли мо. дар бораи ин хирс тамошобинони гиромӣ шумо чӣ назариёт доред? дарёи кафкарда. чизе ки шумо дида истодаед ба назар мерасад ки саҳнае аз филмҳои хаёлӣ бошад, аммо дар асл он аҷибтарин ҳаракатҳои уқёнус ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо оби уқёнус каф карда ба тарафи хушкӣ туғён кардааст. аҷибаш он аст ки ин саҳнаҳо ҳақиқӣ буда муддатест ки дар Австралия ба амал омада истодааст ва мардум дар бораи ин амал маълумот доранд ва дар интернет оиди ин бисёр чизҳо гуфтаанд. соли 2013 яке аз шаҳрҳои наздисоҳилии Австралия ба пуррагӣ каф кард. шаҳрҳои наздисоҳилии Австралия ба мавҷканҳо муҷаҳҳаз мебошанд, аммо мавҷи зиёд ин мавҷканҳоро мағлуб кард. аҳолии ин шаҳр дар бораи ин кафҳо маълумот доранд, зеро ин кафҳо каму беш дар наздикиҳои соҳил ҷамъ мешуданд. аммо ин дафъа миқдори ин кафҳо хеле зиёд буда ва онҳоро аслан чунин чизеро интизор набуданд. ин кафҳо замоне ҳосил мешаванд ки партовҳои уқёнус дар як ҷо ҷамъ мешаванд ва вақте ки ҷараёни об онҳоро ба ҳаракат медорад, дар атрофи ҷараён убобҳо ҳосил мешаванд ва ин убобҳо ба қабатҳои зебои каф табдил меёбад. пуфакбозии хатарнок. ин моҷаро ба моҳи августи имсол вобаста буда. духтари 3 солаи ҳамроҳи оилааш ба ҷашни махсусе ки барои пуфакҳо доир мешуд рафтаанд, аммо ин духтар ногаҳон бо яке аз пуфакҳои калон часпида бо он парвоз мекунад ва мардум бо дидани ин ҳолат ба ваҳшат меафтанд. филме ки аз ин ҳодиса сабт шуда ва дар интернет паҳн шуда нишон медиҳад ки масъулони ҷашн пуфаки калонеро пур аз ҳаво карда истодаанд ва маълум аст ки ҳарчанд пуфак ҳанӯз ҳам дар замин қарор дорад, аммо ба ҳар ҳол бо таъсири шамол хеле ҷунбида истодааст. ҳамин ки онҳо пуфакро сар медиҳанд, онҳо ба ҳаво мепарад ва духтаре низ ба он дар монда будааст. ин кӯдаки бечора аз ҳамон аввал доду фарёд мекунад ва тақрибан 30 сония дар осмон муаллақ мемонад. баъд ҳам мардуме ки он ҷо буданд пуфакро ба поён меоваранд.
ширкати азия маркет беҳтарин дороҳои гиёҳиро пешкаши шумо мекунад. мехоҳед ки риши зебо дошта бошед, мехоҳед ки мӯи сар бароред, шумо хароб ҳастед, мехоҳед фарбеҳ шавед ва ё баръакс мехоҳед хароб шавед, ё ин ки мехоҳед муҳлати ҳамхӯбагиро то 45 дақиқа дароз кунед ва илова бар ин қувваи мардонагиро дучанд кунед. пас зудтар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва дороҳо барои ҳамаи дардҳоро фармоиш диҳед. дастрас кардан тамоман ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед, пас ҳатман ба шумо тахфифи калон карда мешавад. муҷассамаҳои тухмӣ таи чанд соли охир Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Канада зимистонҳои хунукро пас сар карда истодаанд ва ин тавр ба назар мерасад, ки сол ба сол ҳаво хунуктар шуда истодааст. Як замоне ҳам мардум аз баландии биноҳои оби гармро мерехтанд ва ҳама медиданд, ки об байни замину ҳаво ях мебандад. ҳоло ҳам чизе монанди он, ҳам хеле зебутару ҳунармандонатарро ба шумо нишон медиҳем. ин муҷассамаҳои тухмӣ яхбаста мебошад, азбаски тухм барои мардум ба осонӣ ба даст мерасад ва бисёриҳо ба хотири нишон додани гармии ҳаво онро ба рӯи асфалт мепазанд. ин дафъа бошад як блогер тухмро хост, ки дар ҳавои хунук истифода барад ва натиҷааш ҳам хеле хуб шудааст. ин ҷавон дид, ки дар штати Миннесота, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳаво хеле хунук аст, ки тухм дар ҳаво ях мебандад ва ин навори аҷоибу зеборо сохтааст. сангпӯш ва дили аз бадани ӯ берун буда. Шояд бо дидани ин маврид каме ғамгин шавем, аммо мефаҳмем, ки ин сангпӯшти хурдакак чӣ қадар зебост. соли 2019 ин сангпӯшти зебо, ки аз насли албино мебошад, ба дунё омадааст. Аммо ӯ аз дигар сангпӯшҳо фарқ дошта ва фарқаш ҳамин буд, ки дили ӯ берун аз баданаш буд ва дида мешуд. шояд бовариятон наояд, аммо ҳатто донишмандон ҳам чунин чизи иттифоқро, яъне чунин чизи ғайриоддиро интизор набуданд ва ҳанӯз номе барои ин падида наёфтаанд. дар бораи ин иттифоқ фақат гуфта метавонем, ки дили ин сангпӯш берун аз ҷои муқаррариаш ҷойгир шудааст. табибони соҳа пешбинӣ мекарданд, ки ин сангпӯш умри зиёд намебинад, аммо бо таври ғайричашмдош зинда мондаасту ҳоло хеле хуб инкишоф ёфта истодааст. соҳиби ин сангпӯш онро умед номидааст. ҳоло бошад ӯ дар яке аз аквариумҳои штати Нью-Ҷерси, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико зиндагӣ мекунад. қабрҳое ки аз кӯҳ овезонанд. зиёд натарсед, зеро ин маврид танҳо аз дур тарснок ба назар мерасад. ин тарзи гӯронидани ҷасадҳо яке аз тарзҳои кӯҳнаи гур кардан буда ҳоло ҳам аз байн нарафтааст. дар минтақаҳои кӯсори қисми шимолии Филиппин мардуми ин қабила ин тавр мардумҳои худро мегӯронанд. онҳо ҷасадҳоро ҳамроҳи тобут ба кӯҳ бо мех мекӯбанд. ин амалро онҳо пеш аз истилои кишварашон аз тарафи Исландия, аниқтараш аз 2000 сол пеш, то ба ҳол анҷом медиҳанд. хеле аҷиб аст, ки ин одат ҳоло ҳам анҷом дода мешавад, аммо касоне ки ин корро анҷом медиҳанд нисбати пештара хеле кам шудааст. зеро солҳои охир аъзоёни ин қабила хеле кам шудаанд ва ин тарзи гур карданро дар 2-3 сол як бор дидан мумкин аст. сабаби ин тарзи гӯронидан дар он будааст, ки мардуми ин қабила ақида доранд, ки агар мурда дар баландӣ бошад, ба арвоҳҳои гузаштагон наздиктар буда дар зери замин азоб намекашад. ин чӣ қадар ҳам ахмақона набошад, аммо ба чунин ақида онҳо бовар доштанд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? назариёти хешро дар комментария бинависед ва мо роликро идома медиҳем. сангҳои аҷоиб. бо дидани ин сангҳо шояд фикр кунед, ки ин сангҳо аз сайёраи дигар оварда шудаанд ва мисли хамир мебошанд, аммо дар ҳақиқат инҳо муҷассамаҳои сангие мебошанд, ки онро ин ҳунарманд бо номи хоса Нануэл Кастро Лапос омода кардааст. ин ҳунарманд бо таври бисёр аҷиб сангҳоро тайёр мекунад, ки гӯё хамир бошанд. шояд маротибаи аввали диданатон бигӯед, ки тайёр кардани ин сангҳо хеле осон аст, аммо ин кор хеле майлу рағбат ва диққати зиёд талаб карда, ин мард дар натиҷаи чандин соат кор кардан чунин сангҳоро месозад. фишори зиёд. эҳтимолан ҳамаи шумо ҳам дидед, ки бисёре аз чизҳоро дар зери пресси гидравликӣ қарор дода ба он фишори сахт меоранд ва онро хеле хурд месозанд. фишор додани ҷисмҳо ва дидани онҳо, яъне дидани пачақшавии онҳо бисёр ҷолибу шавқовар мебошад. барои ҳамин бисёре аз чизҳои гуногунро дар зери пресси гидравликӣ қарор медиҳанд, аммо ҳеҷ яке аз онҳо мисли ин шавқовар нест. фишурда сохтани металлҳо ба хотири паҳн шудани онҳо як кори муқаррарӣ барои оҳанфишорон мебошад, аммо барои касоне ки бори аввал ин фишурдашавиро мебинанд хеле ҷолибу шавқовар аст. далели ин ки ин металли росткунҷа мисли телевизор мебошад дар он аст, ки вақте пресси гидравликӣ ба металл якум маротиба фишор меорад, қабати дурахшони металл аз он ҷудо мешавад ва қабати нави металл ҷойи онро мегирад ва аз ин тарораҳо ки мебинед дар натиҷа оксид будани қабати нав металл хориҷ мешавад. ҳамин хел ки мебинед ҳатто хурдтарин ҷузъиётро бо илм фаҳмода мешавад.
камёбтарин себҳои дунё. Ҳама медонем ки себ барои саломатӣ хеле фоида дорад ва ҳар рӯз хӯрдани себ метавонад моро аз бемориҳо ҳимоят кунад. Албатта ин себҳо ки мебинед хеле қимат буда имкон дорад ки шуморо муфлис кунад. Ва агар шумо миллионер нестед, пас ин беҳтар аст ки ин гуна себҳоро фаромӯш кунед. Себҳо маъмулан сурх, сабз ва ё омехта бо ин рангҳо мешавад. Аммо вақте дарахти себ дар минтақаи географии хубе бошад, аз он ин себҳои сиёҳи алмосӣ мерӯяд. Ин себ яке аз камёбтарин меваҳои дунё буда, ҳоло танҳо дар болои кӯҳҳои Тибет дар баландии зиёда аз 3000 метр аз сатҳи баҳр ёфта мешавад. Ин себҳо танҳо дар баъзе мағозаҳои гарони Чин ва танҳо дар шаҳрҳои Пекин, Шанхай, Шерзел ва Гуанчжоу метавонед онҳоро дарёфт кунед. Хуб, дар бораи ин гуна себҳо метавонед андеша ва назариёти худро дар комментария бинависед. ва барномаи имрӯзаи мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. Агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дар канали мо обуна шавед, зангуларо пахш намоед, як лайки дигар то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.